Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ бародарон ва хоҳарони азиз, хуш омадед ба канали мо. Дар навори имрӯза бародарон нахои говои бағаза, нахои говои ҷӯшон аз бозори Қумсангир имрӯз ба навор гирифтем. Иншоалло пешкаш шумо мекунем. ҳатман видеонавора то охир тамошо кунед. Як дона лайка барои пешравии канали мо биҷиқед, дар канали мо меҳмон бошед, подписатсия кунед. мо инта кӯшиш мекунем баҳри шумо иншоалло дигар бозорорам ба навор бигирем, пешкаш кунем. Фақат дастгири шумо ҳам як дона лайка, як подписатсия ва як комментария бинависед. Худо нигаҳбонтон боша бародарои азиз. Видео имрӯзаро то охир тамошо кунед. На бародаро гови ҷӯшо чандум гусалаша ка сеюм ша я сеюм гусалаша нарай мода ғаноҷинакай бародаро чанд гуфти нархша 11,000 бародаро мегаш бо муомилат бо савдо мешава. И бозор чандш кард? 10,300. Бозорда 10,300 чикам бародаро. Ина пистуна бинед. Роҳат 10,300 чикам додагиш нест. Шир чанд кай дошта боша? 6 литр 6-7 литр гарантиш хати ҳаст бародаро. Гов шо. бародаро гови ҷӯшо гусала чанда гусалаша яка сеюм гусалаша нарай мода ғанаҷинакай бародаро чанд ҳазорш мегӯй нарха 10,000 сомониш мега бародаро дар 9,000 бародаро додагиш нест 10,000 сомониш мега. Шир чанд кай дора? 3-4 литр бародаро шир дора. Гови ҷӯшо сеюм гусалашай ғанаҷина бародаро гова хутун бинед. Гови ҷӯшо дар бозори Қумсангир бародаро. На бародаро гови ҷӯшо 17,000 сомониш мега. Гусалаша. И чандум гусалаш боша ка? Дуюм гусалай. Бигзар. 17,000 сомониш мега. Хоб, раҳмат. 17,000 сомониш. И бозор чандш кард? Акаҷон я 17-18,000 карда шуда 22,000 гуфта шуда. 17,000-18,000 бозор кардаист аз бародаро 22,000 сомониш мега. 22 таш мега. 22,000. И шир чанд кай дора? 18-17 литр бародаро шир дора. Гови ҷӯшо 17-18 литр шир дора. Ина иш бародаро гови бағаза. Салом алейкум. И бағаза ё. Ира чанд кай яка? Ира чанд? И бағаз чанд дака? 16,000 мега. 16,000 мега да 15,000 на додай сас чим ё савдош кайсан на додай сас да 15,000. 15,000 на додай сас чи бародаро. Ина бародаро гови ҷӯшо гусалаш 22,000 сомониш мега. Гови зотиям 22,000 сомониш мега. 17-18,000 бозор кайсаси додагиш нест. 16-17 литр шир мега дора гарантиш. Ишам гови бағаза. Иша нархша намекунад бародаро. Иша 22,000 сомониш мега бозорда. 17-18 кайсан надодайсас. Дуюм гусалаша. На бародаро гови ҷӯшо нархиш 35,000 сомониш мега. 6-7 литр шир дора. И чандум гусалаш боша ка? Дуюм ша ё дуюм гусалаша ғанаҷинакай. Дуюм гусалаша бародаро. И бозор то чанда кардаш? На омада. Дахуна чанда? Дахунада 30 таш кан додагиш нест. И бағазай любо? Семоҳа бародаро бо бағазай. Гусалаш ғанаҷин. 35,000 сомониш мега. Дахунашу 30,000 кан додагиш нест. 6-7 литр шир дора. На бародаро гови расискияй 13,000 сомониш мега. 13,000 сомониш мега. И акам чандиш кайса? 8,5 8,5 кан додагиш нест.
ягон гусала кардия ё яка чанд та ду гусала бародаро кардагия оли бо бузай гови раси ина бародаро гови ҷушой о ғнаҷинака ё Гнаҷина ё. ғнаҷина бародаро 20 гуфтӣ 20000 сомониш мега бародаро ин бозор чанд чикар 15 ним бародаро бозор кардаисаз будагишнес биём гусала шад чанд қай шир гуфтӣ дора 7 литр беғазай гусалаш бародаро 7 литр шир дора гови ҷушо гови фарбе 20000 сомониш мега 7 литр гарант шикати беғазай гусалаш ғнаҷинак биём гусалаш бародаро бародаро гови ҷушо ин гусалаш чанд гусалаш яка диям гусалаша 11000 сомониш мега ин бозор чанд шикар оли чикак нестан нав омадаги бародаро чикак нестан чанд қай шир дора 7 литр бародаро шир дора диям гусалаша бародаро гови ҷушо ба қача я ғнаҷина бародаро гусалаш бародаро гови ҷушо 12000 сомониш мегирад ба қача ё ғнаҷинака я гусалаш ғнаҷинака бародаро чанд мушай диям гусалаша ин бозор ягон нархшка бозор не оли бародаро чишканаги нестанд шир чанд қай дора 7 литр бародаро шир дора гови ҷушо 7 литр шир дора диям гусалаша чанд мега бародаро гови ҷушо гусалаш чанд гусалаша чорум гусалаша нараё муда ба қачай бародаро 12000 сомониш мега бу савдо мешавад ин бозор чанд чика 12000 бозор кардаисаш бародаро додагишнес чанд қай шир дошта бошад 6-7 литр дора бародаро гови ҷушо ба қача ғнаҷина ё гуфтӣ ба қачай гусалаш бародаро бародаро гови ҷушои гусалаш чанд гусалаш яка чорум гусалаш я нараё муда ғнаҷинака бародаро бозор чанд ка 13000 сомониш мега гова 13000 ин бозор чанд чика هر خیل میپرسد 11 میگه 12 میگه 11 ка айсан бародаро دقیقا دادگیش نیست این شیر چند قای داشته باشه؟ شیر چند قای داره؟ اصلا علاف شد شکمش سر باشه میتا شیر فقط این شکمش برادرو میگه سر باشه چند قای خورد هم با شیرت میتیه برادرو گوی دوشوی گوسالاش چند گوسالاش یکم دیمش نرای مودا نر غناجینا که دیم گوسالاش برادرو غناجینا که گوی دوشو خودش این بازار چند کرد؟ 12000 میگه شما 12000 برادرام میگه گوان بازار ده دهنی مزورش کن بودش شیر چند قیدورا 6 لیتر برادر شیر داره تو سالش غناجینا ده همش گران برادرو گوی دوشوی سالش بخچایا غناجینا که چندم گوسالش پنجم گوسالش برادروی چندش گفتی 13000 сомони мегаш бо савдо мешавад нав даромадагӣ ол бозор савдош карда нест бародаро панҷум гусалаш шир чанд қай дорад 8 литр шир дорад вегаи пагаи бародаро 8 литр шир дорад ина гови ҷушо дар бозори қумсангӣ ина бародаро гови ҷушо ба қача я чандум гусалашай 3-4 تا каге маълум нест бародаро ба қачай 17000 сомониш мега 10 та дора 10 литр шир бародаро дора ин бозор чанд карака дахона бародаро 15 гуфтагиан додагиш нест 17000 сомониш мега 17000 сомониш мега 10 литр шир дора гусалаш ба қача
ина бародаро гови ҷӯшо 9000 гуфтӣ 9000 сомониш мега чандум гусалаш ака сеюм гусалаш бародаро ба қача ё ғнаҷин ина се рӯза оли фила ҳай шираш бозор ягон нақш кард то чанда канд 7800 7900 бародаро бозор прайс ҳастш додагиш нест 9000 сомониш мега ҷӯшо ина бародаро гови ҷӯшо ба қачай гусалаш чандум гусалаш ака димзой бародаро пистуна бине бародаро роҳат аҳлиш камасраф аҳли димзойдиш ира чанд гуфти ака 11 савдо мекунем 11000 сомониш мега 12 13 мегем ҳа 11000 пашка гап дар хонадони таймур 7-8 метр шуй мехабам 7-8 литр шир бародаро гарантиш қати мега дорад бо бисёр чиз гуфти бо дорем метем нигоҳ мекунем бошка дорем ҳа мисал қара боло гови ҷӯшо чода мешини худо бараш лебот бошим мами бародаро гови ҷӯшо гусалаш ба қачая чандум гусалашай сеюм гусалаша бародаро ира чанд гуфти нарша 11000 сомониш мега бозор ягон нарш кард ҳоз нав дровардагиша бародаро 11000 сомониш мега ин шир чанд қай дорад 5-6 саар бега дорад 5-6 саар бега дорад бародаро гови ҷӯшо ина бародаро гови ҷӯшо 14500 сомониш мега бозорда 13500 мега шираш рехта иса 14500 якум гусалаш ая якум гусалаш бародаро ба қача ая ба қача якум гусалаш 8 шир иҷозат бисёр тамоша мекунада бародаро диёр биёич кона мена диёр биёич кона мена не ҳеҷ намекунад бигӣ ина бародаро соҳибаш аҳлай гов буда 13500 бозор кард дагиш нест 14000 сомониш якум гусалаш якум гусалаш 4 рӯза ина бародаро гови ҷӯшо ғана гусала ба қачая ба қачай бародаро гусалаш чандум гусалаш бушо диюм гусалашай ҳозир нарша чанд гуфти ака 14000 ина бародаро соҳибаш 14000 сомониш мега 12500 бозор да кайсанаш додагиш нест шир чанд қай дора 8 литр бародаро шир дора гови ҷӯшо